Ассалом. Чӣ хешмо? Коро зӯр ме? Настроение зӯр ме? Настроение вам боевой ме? На. Номтон зе шумо, я? Ҷаъфар. Ҷаъфар. Чанд сола шумо? 6 сола. 6 сола. Ҷаъфархон, ҳамин гӯяд хонагиовай ку? Хонагиовай. Ҳамин дурӯғ гуфтан мумкин ме? Не. Не, а? Кадом вақт ба дурӯғ гуфтан мумкин? Ягон вақт ба. Ягон вақт ба. А дурӯғ гӯйдага зер мешавад? Зе шунаш мумкин? Разбор. А? Разбор. Разбор мешавад? Ихте, дурӯғ гӯйдага, а? Чу дурӯғ гуфти, ки разбор шунаш мумкин, да? Мобайни кӣ мешавад разбор? Мобайни ягон кас. Ҳамин 27 феврал ондоз гӯед. Ҳамин чӣ хел ид? Медонед, ме? Иди мардакоме ё занакоме? Иди занако. Иди занако? Ё вай ме, мардакоме? Занако. Мардако куди? Мардако. Мардако. Иди занако 8 март бе, ё неме? 8 март бе иди занако. Шумо калон шуд, хизмат мекунед? Чандта писар шумо? Якта. Якта писар ме? Ҳа, ҳайқа ӯй накундам ме. Якта писар бошед. Занакоам хизмат мекунам ме? Ӯйтон ме? Ҳа. Ҳарбида? Не. Не, а? Куҷо хизмат кардишон мумкин? Хонава. Хонава, молодец. Хонава кор мӯл ку, инҷо. Ҳама хизмате. Чанд сол хизмат мекунанд? Мана мардако ҳарбида 2 сол. Занако чи? Хонава? Яхе. Яхе. Беист, а? Солу моҳаш нест. Кам нест. Салом ТВ ми ё Азия ми? Салом ТВ. Салом ТВ. Мультик ми ё китоб ми? Китоб. Китоб. Чипс ми ё картошка зирбон ми? Картошка зирбон. Картошка зирбон. Сок ми ё чой ми? Чой. Чой. Каша ми ё шоколад ми? Каша. Каша. Ақл ми ё қувват ми? Ақл. Ақл. Пул ми ё бозича ми? Пул. Пул, а? Бодом ми ё чупа-чупс ми? Бодом. Бодом. Ҳоҷиев ми ё Баҳоаддин ми? Ҳоҷиев. Ҳоҷиев. Гап нест. Ҳамаш тӯри ҷавоб додида, неки? Бодомро хуштоҳай ми? Мӯл мехӯред ми? Чупа-чупс фиқа не, а? Не. Шерини хуштон неме? Шериниве. Ҳамин дилатонада ягон хел орзутон ҳайми? Це орзутон ҳай? Картошка зирбон. Картошка зирбон? Э, орзу де, а? Ҳозир рафта орзутон амил мешудигиз, хонтон биравед. Ҳатто картошка зирбон ки медодига, на? Сони амил мешавад. Беғараз картошка зирбон чи? Бо вдобавок. Сосиска. Сосиска. Бо гӯем чи? Баъди сосиска? Баъди сосиска шоколад. Шоколад. Ҳам орзуи ҳозир хӯрдан будасти, а? Ягон чиз ё мошин, мошинча ё телефон. Инҳошам ҳайми? Ҳозир аша баъди авқотхӯрӣ сони барош мешавад. Шумо ҳамин космоса медонед, ми? Рафта пиёдая рафта намешавад онҷо? Баъд зеки рафтан мумкин онҷо? Анҷомашки. Анҷомашки. Ҳа, беанҷом иҷо рафт намешавад? Анҷом ки мерафт? Просто мошин ки ми, такси ки ми, ё самолёт ки ми? Кадомш ки? Мошинки. Мошинки. Мошини худтон бошад, бо нағзтар бигисти, а? Мошинтон ҳайми? Не. Дадотонам чи? Ҳай. Чӣ хел мошиншон? Сафед. Сафед. Номашо медонед ми? Зе номаш? Кия. Кия. Гап нест. Шумо вообще ягон чиз хуштон ҳайми? Бозиёми ё спорт бе? Кадомиш бе? Спорт. Спорт бе? Ягон ҷо мерид машқ бе? Куҷо бе? Гулбаҳор бе. Гулбаҳор бе? Зе машқ мекунед? Приёмоя. Приёмоя? Вай ме? Борьба ме? Борец ми шумо? Гап нест. Ва о участник диги шумо? Соревнования ҳо? Чандум ҷо шудиги? Якум. Якум ҷо? Ин мобайни када чанд солаҳо, чанд ваҳо, чанд кило? 20 кило, 60 кило. 60 килогиҳошам медажи? Э, э, ин бад дошта, метавонед ми? Ҳозир феълтон ки бо манам битем ҷи нагӯед? Не. Не ме? Нест. Куҷоҳо рафтаги шумо? Фақат дуруни Тоҷикистон ме ё берун аз Тоҷикистонам шуд ме? Беғараз Тоҷикистонам шуд. Да, куҷо рафтед ки? Кадом шаҳр? Россия. Россия? Молодец. Кадом шаҳраш бе? Казанаш бе. Казань бе? Якум ҷо шудед инҷо рафта? Е, молодец, як час кунед. Гап нест. Рафта якум ҷо шуда, номи Тоҷикистон баъдштон диде. Гап нест. Ҷаъфархон, ман шумо якта дизи нишон тиҳам. Ҳамин як гӯ, чӣ ман дизи? Мани яку? Ман чизе? Лампочка. Лампочка ме? Ин свет мурадага мони дар мегирад ме? Не. Ҳа. Мекушад. Ҳа, мекушад ме зато? Ҳа? Значит, ин барои свет будасти, ҳа? Ҳам ту моним свет мемурад. Намедонистам, як пусам гуфтам, аз шумо дизе бошад гуфте. Барои лампочка будастан свет. Ҳам бачи ба маъни айго? А бемаъни зе фарқаш е? Фарқаш. Ҳа. Зеш ба фарқ мекунад бачи ба маъни ки бемаъни? Ба маъниш чӣ кор намекунад, ба маъниш ва Яхе кор мекунад. Яхе кор кунад, ҳама мушай медода гисте бемаъни. Бо одобу услубишам дигар дигисте, ҳа? Ба маъни бемаъни. Шумо ҳама ба маъни мегӯед не охи? Маълумотон. Бемаъниги намекунед? Не. Ягонта ошнои бемаънитон ҳайме? Ҳа. Ки номаш зе? Беҳрӯз. Беҳрӯз. Бемаънӣ мевай? Ҳа. Чӯ, чо мекунад ки? Ҳамаги ҷамъ мекунад. Не, е. Ҳаму вай бими соревнования ме ё борьба ме? Соревнования детсадамда. Ҳа, детсад ме? Шумо кам ҷамъ мекунад ме? Ҳа. Шумо якта борьба мекунед месоне? Ҳа. Шуд ме мехе? Ҳа. Ким бурид? Ма. Ма, якум бесспорно вариант, а? Ягон хел приёма нишон дод метавонед ме? Ҳа. Приёми борьбе? Ҳа. Чӣ хел киде? Чӣ хел захват чӣ хел мехоҳад? Захват. Ту даст масалан ҳозир ту омдост чӣ хел чо мекунед ҳозир? Меафтонам. Ҳа, меафтонед? Ҳозир афтон метавонед мана? Ҳа. Ё ман сали вазминтар болотам ҳафтнам мукунсам? Вазбин. Вазбин, ҳа? Ҳа. Болотам бишунаш мумкин аст? Ҳа. Ҳам билуча, ягон рӯзи калон шед сона, ту нишон дод ёд метидам. Чӣ хел тренировка мекунед то? Медавонам ме ё? Ҳа, медавонам. Чанд круг медавонам? Як круг. Як круг? Бо чо мекунам? Бо ушу мекунем. Усу? Ушу. Ушу? Ҳа, ушу. Ҳа, ушуям метавонед бишмо? Суни вай. Ҳа. Тойбозӣ. Тойбозӣ? Охир нашба. Охир нашба, ҳа? Ҳа. Монда шуда мебид мехонаве? Ҳа. Ҳа. Ҳам тонда чо мекунед хобтонда? Хоб мерам. Хоб меред сразу даронда? Ҳа. Куртка мекишта. Баъзе куртка накиштаам хобтон будагист? Не. Не, куртка кишта, ҳа, ата? Ҳа. Ягонта ягон орзутонро ҳам мегӯед шумо? Охираш бе? Ягонта ами орзутон мехоҳотон амалӣ шавад. Зе дуруни дилатон орзуе? Пончик. А? Пончик. Пончик? Ҳа. Худо, вай зӯр даст диҳан иште. Ҳа. Манам лекин теги дили ман озем хеле дилам пончик ҷуст. Шумо гуфтиду пончик хӯрӣ ревме зефти? Ҳа. Пончики зе ки мехӯрад? Пончика. Ягон крем. Крем. Чойми, напитки мехӯред ме? Ҳа. Барои ҳамон чой, напитки хӯрдам, ме стакан шумо бе ябру гиром кунед. Хайр, намешавад, ягонта талабу дархост дорем, ягон кас биё салом мегӯед ме камераве? Не. Ягон кас бе, ягонта соперникова ин дафъа боемо мегӯед ме? Не. Не ме? Салом ТВ ҳаматон якта хай гӯед намешавад. Хай. Хай.